Салом алейкум дӯстони азиз, созаи назарин саломати хубай нигоҳ кунед. Доингои оригинали ина Мариам Глак без санг мепурсиден марамад нигоҳ кунед чӣ хелои хушруш омадагай. Ина ёям ҳамаш новинкаҳои доингай. Ина нигоҳ кунед глои итальянка, ина глои хадавои фасон, ина Мариам Глакҳои хушрӯ нигоҳ кунед чӣ хел фасончаян. Ҳамаи ҳамино ди либосуш 150 сомонай. Фақат ди либоси доставка мешавад. Ди либосуш 150 сомон. Кассе обтобӣ мегира, обтобиш бо арзон мешавад. Нигоҳ кунед ина хеле сиёҳшам ҳастай бинен фасонай глаш ира бинен духтаро мана бисёриё пурсида будан ина марҳамат ҳастай ай сиёҳуш аст манаи зардуш ҳастай манаи намудуш ҳастай бинен чӣ хел хушрӯ. Ҳамаи ҳамино глои фасони новинкаи ҳамисола марҳамат беҳтарин новинкаҳояй метавонен интихоб кунен. Ина инора бинен охи чӣ хел глакҳо фасонанд. Ина духтаро беҳтарин вариантакҳои доинги замонави гуфтигапо инаи моделҳоям ҳастай кадомеша мегирен ина интихоб кунен даррава как шумода бурда мерасонанд. Ман рақамро мемонам дар рӯи экран касседа доставка дар корай марамат нависен даррава доставкатон мекунанд. Ира бинен чӣ хел гули фасонай духтаро бовар кунен беҳтаринай успед кунен тамом нашава. Мана ишам хушрӯвай ишам гули фасонай хулоса ҳамаш гулои хадавой ҳамаш гулои фасон. Анаи рангшам бинен ранги хушрӯвай диден ҳамаи ҳамино диден доингои оригинал и цветш бо дига хелай диден новинка нусхаҳои Мариам Глак ҳастаю баъд нусхаҳои чи ҳастай итальянка бинен доингои оригинал ғавси хушрӯ. Ина гилмайда дар курайтона гили калон дар курайтона кадомиш дар курай марҳамат интихоб кунед даррава как шумода доставка кунанд. Ина духтаро бисёр кушодагиша меген. Ина биненда чӣ хел кушодагиш хушрӯвай марҳамат доинги оригинал беҳад сифати хушрӯ. Ина бинен киртада аҷоибот мебиёяд шушта мепӯшен ҳеҷ чӣ намешава. Манаи оранҷевишам нигоҳ куненда чӣ хел гули хушрӯвай гули хадавояй успед кунен духтаро гирен ки тамом мешава. Ина беҳтарин вариантҳо баданаи ранга кам бинен необычная ранги фасон. Ина доинги оригиналай пуштошкати нишонтон бутим ҳамаш гулои фасонай марамат кадомеша мегирен скриншот кунен партоен даррава как шумода бурда доставка мекунанд. Мана ҳозир ҷудогона бо ман навор мегирам тамошобинони азиз ман ҷудогона навор мегирам. Касоне ки мисол доинги арзон меган ваям навор меброя уш бо арзонай. Ана ин намуд гилмайдо иноям тамошобино ин намуди гилмайдо 75 сомон ди либосуш 150 сомон меша ҳамаш марамат тамошобино ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ. Инаи дурангай ай дурангай айнаям дурангай айнаям дуранги хушрӯвай ҳа ай се рангай тамошобино гули хушрӯ се ранг оранҷеви дора сирх дора коричневи дора. Ина марамат кадомеша мегирен духтаро беҳтарин вариантҳояй интихоб кунен. Мана сирхшам хушрӯвай ира бинен сирхша бинен бо чӣ хел фасонакай.